Аз уҳдаи кадом вазифае ки ё хурд бошад, ё калон ба вай месупориданд, вай бо сарбаландӣ вазифаро иҷро мекард. Ҳама вақт бо шӯхию бо даҳани ханда, бо даҳани пуртабассум кор мекарданд. Доимо бо ҳамкорон муносибати хуб доштанд ва ҳамкорон ӯро ҳамчун роҳбари кордон, ташкилотчӣ ҳамеша ҳурмату эҳтиром мекарданд. То ҳол ягон фарзандмон ёд надорем, ки муносибати падармон қатъи модармон ягон бор гирехта бошад ё ин гапи ганда байни ҳамдигаршон шида бошад. Ба дарахте шабоҳат дорад, ки он дарахт дар назди ҷӯйҳои об шинонда шудааст, меваашро дар мавсимаш медиҳад ва баргаш ҳеҷ гоҳ хазон намешавад. Падару модарам дар ҳамин деҳаи Тузхори ноҳияи Нуробод таваллуд шудагианд. Падарам солҳои дароз бригадири колхоз буданд, модарам хонанишин буданд. Худам соли 1942 дар деҳаи Тузхори ноҳияи Нуробод таваллуд ёфтам. Дар мактаби миёнаи маркази ноҳияи Комсомолобод мехондем. Баъди дарс ба корҳои хоҷагиам хонаам машғул будам. Ҳезум мекардем, ягон корҳои хоҷагиро дар давраи мактабхонамон иҷро мекардем. Мактаби олии ҳизбии шаҳри Тошкандро баъди хондам, тамом намудам. Инчунин маълумоти миёнаи зоотехникиам дорам. Аз соли 1967 оиладор шудам, ба ҳаёти мустақилона зиндагӣ карда омадем. Соли 969 ба вазифаи инструктори комитети ҳизбии ноҳияи Нуробод кор кардам то соли 1972. Соли 1972 то соли 1981 ҷонишини аввали раиси комитети ноҳияи ноҳияи Комсомолобод кор кардам. Аз соли 1981 то ахири соли 1987 ҳамчун раиси кумитаи Совети депутатҳои халқи ноҳияи Комсомолобод кор. Соли 62-юм ноҳияи Комсомолободро ба ноҳияи Ғарм якҷо кардам. Ман котиби дуюм шудам. Ин шахсро ман ба комитети комсомолии ноҳияи Ғарм инструктор гирифтам. Боз китобдор шуд. Ҳамагӣ 13 та китобхона ба дар ноҳия. Ман дар давоми корам, ки 6 сол кор кардам, бо шаш китобхонаи дига кушодам. Дар ҳамаи советҳои қишлоқ қариб китобхонаҳои нав ташкил кардем. Шумораи хондагони китобхонаҳо зиёд шуд. Аз китобдорӣ ҷонишини раиси комиҷрояи ноҳия шуд. Аз ҷонишини раиси комиҷрояи ноҳия солҳои 80-у 86 раиси комиҷрояи ноҳия буд. Бисёр шахси кордон, фозил, оқил, доно, ба хурдовош бисёр раҳмдил аст. Бисёр одамонро ҳурмату эҳтиром мекард. Маркази ноҳия дар ноҳияи Тавилдараи ҳозира Сангвор, дар қишлоқи Совет ба план гирифта буд. Азбаски роҳ аз Комсомолобод то ноҳияи Совет зиёда аз 100 километр ташкил мекард, мардум аз рафтани ҳамон ноҳияи Сангвор худдорӣ карданд, нарафтанд. Дар назди мо ҳамчун раиси ноҳия, ҳамчун ҷонишини раиси ноҳия масъала гузоштанд, ки мо ба ин раҳи дур намеем, тарафи Пахтакор меем, боло намерем, роҳи дур. Баъди зимистон роҳаш беадад вайрон аст. Мошинҳо авария карданд, чанд вақт одамҳо қатӣ ба дарё рафтанд. Баъди 8 сол мо ба ҳукумати республика ба масъала гузошт, ки ноҳияи Нуробод дар деҳаи Чилдара сохта шавад. Деҳаи Чилдара ҳам барои мардуми ин тараф дурӣ мекард. Баъд замистон роҳи аз лаби ҷа то қишлоқи Ёфути ноҳияи Нуробод хел роҳи сангрезу тармаву сел мемодагӣ буд. Ҳамин ба ҳисоб гирифта, ба ҳукумати республика илтиҷо кардем, ки Нуробод ба ҳозира деҳаи Хумдон кушонда шавад. Вақте ки аз Москва омадан, собиқ Иттифоқи Советӣ, ба план гирифтан, ки ноҳияро бисозем, ба план гирифтан, нақша гирифтан дар деҳаи Яхак. қатъи намояндааш уҷа тасдиқ нашуд. Омадан дар деҳаи Тегирмӣ, уҷам тасдиқ нашуд. Баъд Абдуалӣ Табарович ҳамин доли ҳозирара деҳаи Хундона нишон дод, ҷои васеи калон. Баъд ӯ намоянда гуфт, ки всё, мы решим только здесь будет район. Ҳамин хеле гапҳошо ман ҳаниқ шоҳиди ҳамкори ҳол будам. Соли 1974 ман телевизор дар ноҳияи Нуробод телевизор намоиш намедодам, ягон стансия. Назди вазири алоқаи ҷумҳурӣ даромадам. Попов Данил Иванович гуфта, ки вазир буд, бисёр одами бо маърифат. Даромадем ва гуфт: «Чӣ илтимос, шумо аз куҷо?» Мо гуфтем, ки ман раиси комиҷоя, ин кас раис, ҷонишини раиси комиҷоя, ягона ноҳияе ки намоиши телевизор аз намоиши телевизор маҳруманд, ҳамин ноҳияи мо, аз як ёрдам кунед, мо ҳамин стансияи телевизорро бисозем. Супориш доданд, ки 1,5 километр масофа хати барқ гузарондан дар кор. Ғайр аз ин, стансияра сохтан дар кор, иморат сохтан дар кор барои аппаратураи ин стансия. Мо ба воситаи ҳашар, ман ҳамчун раиси комита тамоми ташкилотҳои ноҳияро вазифадор намудам, ки дар ҳамин масъала ёрӣ расонанд. Умуман, хурду калони комсомолҳо дар ҳамин сохтмони стансияи телевизор хизмат карданд. Вай Попов ба ман гуфт, ки агар ҳамаи ҳамин корҳои моро иҷро кунед, то 26-уми декабр мо телевизори намоиш нишон медиҳем. Мо дар вақти гуфтагӣ масъаларо ҳал кардем. Ҳамин стансияро мо ба ҳамаи ҳамин қийингарӣ нигоҳ накардааст, дар сари вақт сохтем. Манам мардум ҳозирам истифода бурда тамошо мекунанд. Валӣ Табаровро ҳамчун шахси кордон, ҳамчун шахси ташкилотчӣ, ҳамчун шахси ҳалиму меҳрубон ва дар ҳама кор ҳамчун пеш аз ҳама шахси хоксору меҳрубон медидам. Валӣ Табаров дар кор хеле серталаб буданд, ҷиддӣ буданд, ба кор муносибати хуб доштанд, бо ҳамкорон, бо дӯстон, бо наздикони худ ҳамеша муносибати хубу сифатҳои хуби одамгарӣ доштанд. Директори хоҷагии 50-солаи комсомоли Тоҷикистон шуданд. Дар ин ҷо хоҷагӣ бо шарофати кори ҳамин шахс хеле пешравӣ шуд. Хоҷагӣ масъалаи бурдоқикунонӣ, гӯсолаҳоро парвариш мекард. Масъала гузоштанд, ки масъалаи замистонгузарони чорворо дар мусобиқаи социалистӣ нишон доданд дар кор. Мо барои зимистонгузарони ноҳияро пешниҳод кардем ба Вазорати кишоварзӣ. Вазорати кишоварзӣ дида маъқул донистанд, гуфтанд, ки ноҳияи Комсомол бояд ғолиби мусобиқаи социалистии умумиттифоқӣ шавад. Мо ҳама масъалаҳои лозимро тайёр кардем. Ягона районе, ки дар республика ғолиби мусобиқаи социалистӣ дониста шуд ва бо гирифтани байрақи сурх савори Комитети марказии КПСС, Совети вазирони, Президиуми Совети Олии СССР, Совети вазирони СССР, Комитети иттифоқҳои касабаи СССР, ӯ вақт ВЦСПС мегуфтанд, ғайр аз ин Комитети марказии комсомол мукофотида шуда. Аз директори совхоз ба идораи пиллахушкунӣ омаданд. Дар ин корам як пешравии калон ба амал омаданд, чунки идораи пиллахушкунӣ як ҷое ҳаст, ки ба ҳамин як давраи мавсимӣ кор мекунанд. 3 моҳ кор мекунанд, дигар тамом, бояд ташкилот ҳамун пилларо қабул мекунад, месупорад ва ҳамон қадри тамом мешавад кораш. Валӣ Табарович ҳаминҷо ташкил кард, ки одамо ба ғайр аз кори мавсимишу бо дар ҳамин ташкилот ҷои кор ёбанд, кор кунанд. Чӣ нуқтаи пиллапазӣ ташкил кард, ки ҳамин мардум баъде ки пилла қабул мекунанд аз аҳолӣ, бо худашон ҳамин пилларо мепазанд, тиёр мекунанд, баъд ба харидороне, ки ва ё аз дигар шаҳру районҳо мебиёнд, пилларо медиҳанд. Вақти муовини раиси ноҳия буданд, ба соҳаҳои иҷтимоӣ роҳбарӣ мекарданд. Ман бештар ёрдами ӯро дар соҳаҳои ба соҳаи маориф, фарҳанг, тандурустӣ бештар ҳис мекардам. Ёд дорам, ки Валӣ Табарович дар масъалаи сохтмони мактабҳо, бунёди онҳо Бисёр ёрдамҳои калон мерасонданд. Шаш мактаби миёна сохтагӣ будам дар давраи корам. Ман медонам ки метавонам қишлоқҳоро номбар. Ман дар қишлоқи Бойдара мактаби миёна сохтем, дар қишлоқи Миёназара мактаби миёна сохтем, дар қишлоқи Сари Пул мактаби миёна сохтем, дар маркази совхози Ғарб мактаби миёна сохтем, дар маркази совхози Самсолик мактаби миёна сохтем, дар деҳаи Сабзиқадами совхози Чоршам мактаб сохтем, мактаби миёна. Бо синфхонаҳои иловагӣ дар ҳар як совет қишлоқ дута сета сохта ба истифода додем. Мудири шӯъбаи ҷавонони мактабӣ ва пионерони кумитаи комсомолии ноҳия интихоб гардидам. Ба назди ака Абдувалӣ барои суҳбат маро даъват карданд. Ака Абдувалӣ дар дафтари кориашон маро қабул карданд. Суҳбатҳои вай падарона буданд, ки дар хотирам аст, ки писарам, ба корҳои давлатӣ шумо пешбарӣ шудед, ҳамавақт бо виҷдон бошед, ҳалол кор кунед. Чун офтоб рӯшании худро, некии худро ба мардум бедареғ яксон мепошанд, яксон мепошанд. Ва аз нигоҳи маърифати инсонӣ ҳам акай Абдувалӣ шахсе аст, ки торикиҳоро нест кардааст ва боз овардааст равшанию сафоро. Умуман, дар давраи фаъолияти кории ман ягон аз пеши ман хафа набаромадааст. Кадоме илтимос, кадом масъалае ки пеш мегузошт, ба қадри имкон вай одаморо хурсанд карда аз кабинет гусел мекард. Ба ягон кас, ба ягон одами табақаи пусудагӣ муносибати бад надошта. Ба қавли Муҳаммад Иқбол, он чи дар одам бигунҷад, олам аст, он ки дар олам нағунҷад, одам аст. Акай Абдувалӣ оламро дар худ ғунҷонидааст ва ин оламро ба садҳо наслҳои ин сарзамин арзонӣ доштааст. Манро таклиф кардам дар Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаи ҷонишини мудири шӯъбаи мактубҳо ва қабули шаҳрвандон. Мо асосан шӯъбаи мо ба қабули шаҳрвандон ҳар рӯз канар меомад, ба қайд мегирифтем, чӣ хоҳишҳоро метавонем иҷро мекардем, наметавонистем, дигар вазорату идораҳо ва дигар ноҳияҳо мепурсем. Вақте ки ман дар Шӯрои Олӣ кор мекардам, вай қариб як ҳафта як маротиб ҳамин ноҳияҳои кӯҳистонро омада месанҷид, рафти иҷрои қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро. Боз дар ин ҷо ҳам як шахси донишманди ҳамин соҳа нишон медод, ки ҳақиқатан ҳамин одам аз уҳдаи кор, аз уҳдаи вазифаҳои ба миён гузошта баромада метавонад. Ба ташаббуси фарзандони Табаров Валӣ дар ҷамоати деҳоти Комсомолобод дар деҳаи Тутхор як мағозаи дуошёна, ки поёнаш мағоза ва болояш сехи дӯзандагӣ мебошад, сохта ба истифода дода шудааст. Шукрона мекунам, ки дар ҳамин фазои озод, тинҷӣ, осудагӣ зиндагӣ дорем. Чунин падари бо обрӯ дорем, ифтихор мекунем. Фақат вазифааш ҳамин вай буда, барои хурсандона ҳавасманд мегардон, фарзандоро ҳавасманд мегардон, ки ҳозирам ҳамун иқдоми гирифтаи падарам пеши чашми ман аст. Фарзандоро ба чунин роҳ тарбия карда, шукрона мекунам, ки дар мактабе ки ҳозир фарзандони ман мехонанд, ҳар маҷлиси падару модаре ки мешавад, ба ман раҳмат мегӯянд, ба падари ман раҳмат мегӯянд, ки чунин фарзанд, чунин набераҳо доранд. Ин ифтихори ман аст пеш аз ҳама. Мо ки ҳам 54 сол қатъи оилам якҷоя зиндагӣ кардем, ҳамин дар давоми 50 сол зиндагӣ кардем, мо ягон вақт ҳамдигарро ҳайф ту нагуфтем. Ҳама ин масъала ҳама ҳамзиҳамон медонанд. Ҳатто дар шаҳри Душанбе омадем, ҳамсоя дорем, ҳамин касо ҳам ҳамин ҳайрон мемонанд, ки хеле оилаи намунавӣ аст, ки гапу хабари инро якам намешунавад, ягон гапи ганда аз даҳани ино намебарад. Барои ҳамин то ҳозирам оилаам гузашта бошам, мардум ёдоварӣ мекунанд. Аз ҳамсарам, худо ба шукр, чор фарзанд писар ёфтам, сета духтар, 41-та набира, 18-та абира дорам. Ҳамашон сиҳат, саломат Зиндагонӣ доранд. Аввалаш ки шукронаи истиқлолиятро кардан дар кор. Натиҷаи ҳамин истиқлолият буд, ки мо ба ҳамин муваффақиятҳо расидем. Ман боварӣ дорам, ки ҳамин Тоҷикистони мо дар зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ҷаноби олӣ, президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон, ба зинаҳои болои давлат мерасад.